ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр шодӣ бошад. Дар инҷа давоми влога дина ма видеома загрузид кардам, бо далиши навор кардана сар кардам. Дар инҷа шавҳарам камтар харид карда омадан, торту хеле харбузаву майдачайда кӯтакодаоз як кусоки брида метием торт хурда шинан. Ма далиши айқафои авхотум мешам, шурбома дигар чизошам меандозам. Гӯштиш пухта шида, оз як картошкаву пиёзу помидор амхалисоша шушта риза карда мепартом. دوستانی عزیز در اینجا شوربای ما تیار شده. میخوام کشیدم پول تمانا کشته میمونیم. نمیخوام این کودک تورت خود سیر شدن. آقا تو خود کارتوشکاش میخرم براش دادم اینو خوردم. نوبتی کالونو. дар инҷа посилкаи мо аз сайти любимый васлёк омада расид. ҳозир распаковка кардам, мебинем якҷоя чӣ заказ кардам. ҳамаша ранги ҳарвақта ба нархи навош хушрӯ гап мезанам. бо мо бошед дӯстони азиз. дар видеои пештара беҳад комментариҳои нағз, дуоҳои беҳтарин навистен. раҳмати калон ба ҳар яки шумо ки дар ҳаққи мо дуоҳои нек карден. иншоалло ки моям дар ҳаққи шумо дуогӯ ҳастем. шукри худо ки ҳамин антибиотик навистагӣ буд, терапевт хӯрдам, хеле беҳтар шудам, дарди сарам монд. иншоалло дар повторни вай бо повторни сиюмак мегзарам, рӯзи ҳаштам иншоалло бо мера мегзарам як бор дига. куч хел шидай, неки дарди сарам полни мондай. бо результат чахай мебинем дар сиюмак чӣ меброя. бо терапевта бурда нишон метиҳам иншоалло. ама хел камтар чизои утеплёни заказ кардамо. ядата прости на резинки заказ кардагӣ будам, да у хона будем. рости гап ма бовар надоштам ки квартираи бадилам меёвам, ки як бора ҳамин квартира пайдо шид. переезди мо як бора гӯем вай шид, нохоз шид да, барои ки ма бовар надоштам ки ҳамин домо ма квартира меёвам, бадилам квартираи нав боша. ҳар хел квартира мада маъқул намеша. рости гап чанд қашид ма кофтестам, ё ай ҳамиҷанам ём, ё ки ҳастай ремонтш нағз нестай. аки домои навай ҳамаш квартираош навай, яъне ки як хел домош тамоман ҳоли гӯем амин косметический ремонтам кардаги нестанд да. на мебел дора, на кухни гарнитур, на гӯем ваннау дигар чизошам часпондагӣ нестай. ҳастай квартирао ҳар хела гӯем. квартираи бадилам бовар надоштам ки биёвам. даже агентства даям заявка парофтагӣ будем ки ёва мо тайёрем ки ҳаққи ҳамо агентствая супорем 70%. неки агентствая мода наёфт, гуфт ки кӯдакои майдакати сложно найти, гуфта подходящий вариант для вас. ба таваккалам ба худо гуфтам хаёвам мегирам квартираи бадилам, агар ки наёвам вай мекунам, да ҳамин квартирамон меистем. ки як бора худованд туғри кардам, хел ҳамин квартира баромад, навистам дастамон соҳибаш нам духтарак, як занаки урусай ба духтарша гирифтагӣ будаем квартирара. намедонам чӣ хеле шудае ки зиндагӣ накардия, ва духтар зиндагӣ накарда ё камтар аиҷа дуртар зиндагӣ мекунанд. баам хел маслиҳат кардиян квартирара завад кардан, агар ремонтша мебелоша ҳамашон ба дили ҳамон духтараш гирифтагӣ будай ҳамин квартирара. ҳай дар насиби мо будай, дар насиби мо будай квартира ремонт кардану мо омадем зиндагӣ кардем иншоалло. хай ба рӯзои нағз ҳамин хонада иншоалло зиндагӣ кунем. охирон гӯем переездмон боша, инҷа иншоалло хонаи худмон кучем. ам хел дӯстони азиз, хела суҳбат кардам. оз як мегзарем ба нархи навои чизое ки заказ кардам. ма чӣ заказ кардам, якта кушода нишонтон метиҳам. рости гап ҳамин зана гуфта ломкам мегирад, ҳама ба фикри ма хелай зиқшав медром дар ҳамин сайт, ягом чи вибрат мекунам, ягом чи кофтко мекунам. ин кӯдако ки садик мераванд, чӣ хелай ҳар рӯз ячи дар кор мешава. ба ин хел дидим тёпли костюмча шавҳарам да костюми вай вандамка брук утеплёни дидам. рости гап ай турси заказ кардани будам, неки ҳозираша ин хеле чизо набаромада, ин хеле утеплёни трёхнитка набаромада, трёхнитка набаромада ҳастан, ин хеле двухниткаян ва ё тобистона гӯем тобистонаву намин гӯем тира моҳинан. ин хеле ғавси зимистона набаромада ҳозир. برای شوهرم یک تا همینجا زکات کردم، گفتم که خواهی ببینیم کچستوش چی خاله. کچستوش بد نیست، نغزه
خشرو دختگیای обработкашам хушру ҳама ҷош хушру материалшам нағзай хай бо истифода бурда мебинем шута вай када куч хел мешав бади стирка бади вай чанқа пушидан куч хел мешав пад мезанам намедонам ам хели трёхниткаи рости гап метарсам ман харидан барое ки бисёрш пад мезана безеб мешав бади як бур стирка безеб мешава хай ина истифода бурда ина инҷода Василёк навистагиай производствош худшай гӯем худаш мебурора ҳамин чизоро ҳамин любимый Василёк номи сайташ худаш завод дора чӣ дора ҳамин чизоро ҳамаша худаш мебурора ҳамин ваёшта этикеткаошта ҳамашта Василёк навистагиай ҳам хел размери 52 заказ кардам ҳозир нархша мегӯм нархи вандамкаш 1272 рублай духтаро нархи бурукуш 1112 рублай обши гӯем где-то таги 2400 рубл да ғалтид бо хай доставкаш обши чизома доставкаш гӯем Россия почта Россия кати доставкаш 375 рубл шидагиай баъд не хели жемпирча заказ кардам ай як заказ кардаги будам размери калонтар беҳад маъқул шидаги буд мада качестваш нағз буд бо гӯми размер майдатар заказ кардам имина ай ҳами нархша ҳозир мегӯм тона 7 солада заказ кардам нарос 122 нархи 613 рублай духтаро иҷада ҳама гӯем ҳамин толстовкаову водолазкаора да як ҷо дохтиян инаи водолазка барои Нодирҷона заказ кардам и водолазкао дута заказ кардам 6 солада заказ кардам 298 рубли хай гӯем 300 рубли ай михел ғавсака ки хушруан ами қитақошон вай хунук мехӯрад кӯдако чӣ хела кӯдаки майда ами шарфа нағз намебинам фақат мекаша бачам барои ми ами хеле гарданакдор нағзай кӯдакои майдада ира нозияда заказ кардам нархи ҳозир мегӯм тона 473 рубл 128 рост 8 сола нарос 128 заказ кардам 473 рубл сирхаки хушрӯ инам хел дӯстони азиз иҷа бо бурук заказ кардам барои Нодирҷона иам водолазкай ҳамун нархай водолазка 298 рублай водолазка ҳардушон я нархан ҳарчун як амин размерошон як баъд дута хел бурукча барои Нодирҷона якта хел ластин барои Нозияра заказ кардам ин ластинама хел кардам дарозае ки калта будай ин ластин ҳозир мегӯм тона нархаш чандай 8 солада заказ кардам 280 рублай ин ластин хел баракош туртурак будай бо ин ластина аслиш барои тобистонае хай барои рӯзи садикам нағзай мепӯшам сабукаки хушрӯ инаи бурукои Нодирҷон ин бурукора 490 рубли заказ кардам дута заказ кардам барои ами садик пушта рафтан айтаи курткао кушодаки хушрӯ заказ кардам 6 солада заказ кардам ман фақат як размер калон заказ мекунам ам хел трикотажния двухнитка чом трикотажния буруко навистяги нестай именно материалош чия неки буруки для мальчиков чёрный навистяги вот тёмно-синий дута заказ кардам амин двухниткаи ба фикри материалаш мехе пешакошон бандак дора ами буруки банд дора ман нағз мебинам хай мегирим мепартом шо ҳеҷ гап не резинка дора ай таги банд кӯдаки майдада қинае камтар вай банддор бурукча хиёл мекунам ами хе бебандаш нағзтарай чем банddорак ам хел толстовка Нодирҷон да заказ кардам 525 рубл нархаш качестваш бад нестаем хел двухнитка ирам хеле
утеплённый нест, хай ғавсакай материалаш хшру. Ҳам хеле чизо ростига бай Турция заказ кардани ҳастму. Я борду борам хеле заказ кардам. Бо иншоалло заказ карданим ояндада. Хиёл мекунам дар магазинҳо бисёрай вибр калонаи кӯдакои майдада. Оқа нағз намегиранд, мераванд ай пеши мебинанд мақсад ай магазин. Ай пеши дида мегиранд бисёр. Ай интернет кам заказ мекунанд ба фикри ма кӯдакои майдада. Не ки ман нағз мебинам ай интернет заказ кардан кӯдакода. Хай бинависен ягон кас агар вай боша. Дар кор боша иншоалло ҳам хеле толстовкои отдельно, брукои отдельно ай Турция бо качествошон нағзтар гӯем, чем Россия, производство Россия, нағзтар ай Турция заказ мекунам. Иншоалло барои фурӯш аз як хонагӣ кишида бемалол ҳама чиз заказ кардан мегирам. Дар як комнатам полни ҳамин борон меистава, дар як четиш ҳамин кроваткаи кӯдако тамом. Рӯзона дар ҳамин комнатаи худмон даву пара карда мегарданд, шаб медроянд хоб мераванд дар комнаташон, бо бисёри вақт ҳамин игрушкаҳошонро кашида гӯем комнатаи мо мебиёранд. Ба инҷада якта вай гузашт рафт фикрам. Полотенце махрове заказ кардам. Производство Туркменистан. 70 ба 140, нархаш 360 рубл. Хеле обычный полотенце. Баъд простынь на резинке заказ кардам дута. Нархошон 550 рубли. Ина да дивани вай размери вай диван заказ кардам. Дивани квартираи пештарамон. Ба бачаҷон маам хеле заказ карда будам ба Абдуллоҷона. Кроваткаша беҳад трикотажни хушрӯй материалаш. Хеш шута вай мекунӣ ҳичи намешава. Пад намезанам хеле хушрӯй. Ай ҳамон материал бо бахмона заказ кардам ба ҳамон дивана ки шикале ки гуфтам дар план оли кучидан набуд, квартираи ба дилм наёфтагӣ будам. Гуфтам измистона ҳамҷа мемонем ки инами насиб тақдир даем квартира буда ёфтем кучидем и дивани и квартира калонай аки иё намешаванд. Оли як попробуд мекунам мекашам дар болои диван ҷамъ кардагӣ видишда мешава, не ки вақти мекушоиша диван калони бадай иё намешаванд. Ам хеле дута заказ кардам. Хай шава яки Тоҷикистон рой мекунам ё ки ягон вайша мебинем гӯем. Ҷоша меёбем иншаалло. Качестваш беҳад неки нағзи хушрӯ иншаалло бо айё калонтар ба дивана заказ мекунам аки иё намешава чӣ хеле гуфтам дар диван. Ин кӯдакои майда кати ҳозир иё садик намераванд ҳамақа монтажкунӣ қинай. Намедонам дубл чанд кардун мадаи мобайн. Бисёри вақт овоз мекунанд. Бо галасовои айсар мекунам, озвучкаи айсар мекунам. Дар болош голос запис мекунам. Вақте ки камераи гӯем телефона монда навор мекунам. Дар ин хона ҳама хеле вағовоғай, ҳама хеле овози давопарай. Ҳамаша вай када овозша удалит када айсар мекунам. Ки ҳамин чӣ хеле ҳамин худмон дар ҳамин Россия. Занакои кӯдакдор ҳамин овози ҳамин кӯдако қибоб шудагием. Ҳамин вағр чиғир ҳамин кӯдак бисёр 24 соат дар пеши гӯшмонаи кӯдакомон. Нодир. Нозия хай духтари мефаҳмидагиай, нами Нодирҷон. Қароршина намефаҳмам, ҳа бачам. Ту чӣ ба гапа гӯш намекунӣ? Ассалом бигӯ. Здравствуйте бигӯ. Здравствуйте. Ты гап зада наметавонӣ чӣ қамиға меточаша? Баам хеле якта плед заказ кардам. Барои Абдуллоҷона нами болои коляскашта чӣ хеле меброриша яки ягон прогулка меброи дар болош мепӯшӣ. Дар ҳамин хона вақти ховош мебара. Ам хеле пледакол чандта ам хеле мегум ҳаранга заказш кунам. Шута истифода мебарӣ беҳад качествашон хеле нағзайда ҳичи намешава шутан кати. Саб сафед заказ кардам. Нархаш ҳозир мегум тона. Нархаш ба фикрам 500 чанд буд. 581 рубл. Размераш 100 ба 30. 1 метр 30. Инам хеле дӯстони азиз, ҳамин буд распаковкаи мо. Ба фикрам ки тамом ҳамин қати общий закази мо таги 8363 рубл шид. Қад доставкаш. Аз якда танаи Нодирҷон пӯшонда чизоша нишон метиҳам, чизере ки мондак пӯшондан. Инам хеле вадаласкаша пӯшондем. Датанаш хиёл кардам ки майда меиста чӣ хеле ман вадаласка чӣ хеле маламеркаян, не ки остиноша бинем дарозаки хушрӯай. Датанаш хушрӯ истодай.
бо он водолазка медава. На уже инжаша испачкать как хулиган. Як подписчикмон дар канал дар комментарий навистагӣ буданд ки хулиган нагӯен, хулиган маънаи гапаш безебай. Ака мо ба ҳамин маънаи хулиган бачаи беқарор, бачаи шух ба ҳамин маъна мегем. Ҳар як гапи мо ба фикрам ки зависит ай вайшай. Мо ба чӣ маъни гап мезанем мақсад. Ба чӣ дилният ҳамон чиза мегем. Ба фикрам ҳаминаш қабул мешава. Хай худованд бабахшамон агар ягон маънаи безеб дошта боша. Мо ка ҳамин кӯдаки шухам хел адаткадагием дига ки ай даҳанмон меброяд дига. Набинед чор тараф мепара якҷо намешина. Ай яка бо модел макаданиям мегум детски заказ кунам. Затанаш пушонда нишонтим и тамоман якҷо ки намеиста ки ма як чиза нишонтим. Инҷа дадаш талстовка вақати вайш пушидан. Беҳад затанашон хушрӯ. Инҷа аблоҷонам плеча таблош пушондум. Бачаҷони ма поталак дора инҷа. Якҷо қарор намешина ин шам. Давида раво мега. ин шам имрӯз пага давопара кна сар кна тамом дига дар хона оромӣ намешава. Хай шукри Аллоҳ ба ҳамин неъматҳои додагиш ба ҳамин фарзандакҳои додагиш ҳазорон бор шукрона мекунем. Иншоаллоҳ рӯзи душанбе садикшон роӣ мекунам хела бо очаҷоншам дам мегира хела гем хона тишина мешава. Хайрат ки ҳамин садикҳо ҳастанд набошад намедонам. қатъи кӯдакон мо чӣ хеле мекардем дар ин хонаи танг. Серавно Россия бисёри вақт хунукиёш бисёре фақат дар хонаи мо кӯдако бисёр дар нерваи одам дестфид мекунанд. Бисёр ғам метиҳанд. Давопарак якҷо намешинанд. Инам хеле дӯстони азиз. Хай кадоми кӯдак дорам мара мефаҳма. Ҳастай хай бо нафароне ки менависанд. Хай ҳар кас ҳар хел манини дора. Ба ҳар ҳол раҳмат ба ҳар яки шумо ки тамошо мекунен, комментариҳои беҳтарин менависен. Раҳмати калон ба ҳар яки шумо. Та охири навора бо мо будем, тамошо кардем видеои мора. Инам хеле ин просина ма кашидам. Да ҳами ҷамъкардаги диванда мешава, не кушоиша намешава, майдагӣ мекуна ба ҳар ҳол. Инаиҷа да танаи нозия жемпирша пушондум. Беҳад хушрӯвак ҳамин свети сир кӯдакҳои майдада гӯем духтарчода мезеба одам зебакай. Беҳад хушрӯвак. 6 сола заказ кардам да танаш хушрӯ. дӯстони азиз, силкаи сайти Любимый Василёвка дар якум комментария закрепит мекунам, дар описании видео мемонам. Марҳамат дуруен тамошо кунен. Ягон чизи маъқултона ёфтен, заказ кунен ҳатман сайти боваринокай. Дар интернет чӣ хеле заказ карданша зада бинен, чӣ хеле заказ мекунад. Дар ҳамин ютуб ҳама информатсия ҳаста, чизе ки хоҳӣ меёвӣ. Дар миҷа влоги имрӯзара ба анҷом мерасонам. То видеои оянда худоёр мададгори ҳар яки мо шумо.